дуруд ба ҳама. Истифодаи телефонҳои мобилӣ сол аз сол меафзояд, зеро одамон ба гадҷетҳо аз ҳад зиёд одат карда истодаанд. Истеҳсолкунандагон то ҳадди имкон ҳаракат мекунанд дар бозори савдо рақобат кунанд. Онҳо моделҳои нав ба нав мебароранд, аз ҳама арзон сар карда то моделҳои гаронтарин. ҳар сол дар ҷаҳон аз тарафи ширкатҳои гуногун миллионҳо телефонҳо истеҳсол мешаванд ва пешкаши одамон мегарданд. Лекин телефони аз ҳама қиматтарин дар Тоҷикистон дар соли 2020 кадом бошад? Модел ва нархи телефонҳо аз сомонаи алиф нуқта шоп гирифта шудаанд. Рафтем. Huawei P-C Pro 256 ГБ. Нархаш 7400 сомонӣ. Huawei P-C смартфони флагманӣ мебошад, ки дорои камераи аъло ва протсессори боқувват аст. маҳсулнокии олӣ ва қуввати ниҳоят баланди бозӣ онро байни телефонҳои қимматтарин рақиби арзанда мекунад. Навигарияш сканери нақши ангушт мебошад, ки суръати ниҳоят тези шинохтанӣ дорад, камтар аз ним сония, ва ҷойгиршавии он низ аҷоиб аст, рост дар зери экран. Харидорон Huawei P-C ба он баҳо дода қайд карданд, ки телефон сифати баланди алоқа дорад, яъне бо вай дар ҳама ҷой овозро хуб шунида мешавад. Samsung Galaxy S10 Plus 128 ГБ. Нархаш 7799 сомонӣ. Флагмани нави Samsung як қатор навовариҳое дорад, ки ба он имкон медиҳад аз S9 Plus-и пешина як зина баландтар бошад. Дисплеи васеъ карда шуда бо матритсаи шакли нав, сканерҳои нақши ангушт бо муоинаи сеандоза, камераи беҳтар карда шуда, батареяи бақувваттар ва бисёр чизҳои дигар. Ҷиҳатҳои хуби ин телефонро наметавон ҳисоб кард. Чанд сол пас шумо метавонед бо ин телефон бозиҳо ва приложениҳои аз ҳама замонавӣ ва сермасрафтаринро бемаҳдудият истифода баред. Қуввати телефон кофӣ хоҳад буд. Huawei Mate C Pro 256 ГБ. Нархаш 10350 сомонӣ. Ҷангҳои тиҷоратӣ байни ИМА ва Чин истеҳсолкунандагони Чинро маҷбур мекунанд, ки роҳҳои гурезро аз санксия ва маънкуниҳо пайдо кунанд. Смартфони Huawei Mate C Pro 256 ГБ гарчанде ки зери идораи версияи охирини Android кор мекунад, аз Google ягон маҳсулоти барномавӣ надорад. Ин ба маъруфияташ ягон зарра таъсир накардааст. Як нигоҳ ба ин гадҷет кофист барои фаҳмидани он, ки дар пеши мо на танҳо ҳалли хуби дизайнерӣ ва техникӣ, балки яке аз беҳтарин смартфонҳои замонавӣ муосир аст. Гирди смартфон қатъ карда шуда эҳсоси беканории экранро ба вуҷуд меорад. Samsung Galaxy Note 10 Plus 256 ГБ. Нархаш 10800 сомонӣ. Ин смартфон соли 2019 пайдо шуда аллакай бестселлер гаштааст. Протсессори он аз протсессори компютер ягон камӣ надорад. Камерааш бошад монанди фотоаппарат акс мегирад. Смартфон дорои экрани муосир аст. Бо қалами электронӣ низ кор мекунад ва бисёр чизҳои дигари махсусе дорад, ки истифодаи онро ниҳоят бароҳат, шавқовар ва аҷоиб мекунад. Ба ақидаи маркетологҳо ин смартфони баландсифат, ки дорои функсияҳои зиёд аст, на танҳо ҷавонон, балки одамони фаъоли насли калонсолонро низ ба худ ҷалб мекунад.
iPhone 11 Pro Max 512 гигабайт. Нархаш 17500 сомонӣ. Бисёре аз харидорон ба он фикранд, ки силсилаи 11-уми смартфонҳои флагмани Apple он қадар тағйир наёфтаанд. Дар ҳақиқат аз як нигоҳ маълум аст, ки фақат экран ва протсессори ин смартфон каме навтар шудааст ва он дорои 3 камера гаштааст. Лекин бо вуҷуди ин, мақсади истеҳсолкунандагони Apple ин танҳо беҳтаргардонии навбатии қисмҳои он набуд. Стратегияи ширкат тамоман дигар аст ва он ноил шудан ба амали якҷояи оҳан ва таъминоти барномавӣ мебошад. маҳз аз ҳамин сабаб смартфонҳо бо логотипи себи газида беҳтарин дар ҷаҳон ба шумор мераванд. раҳмат ки то охир тамошо кардед. лайк гузоред, ба шабакаи дуруд обуна шавед. ба фикри шумо боз кадом модели телефон бояд инҷо қайд карда мешуд? Дар комментария нависед. Бо шумо будам ман, Эминов Умед. То боздид.